барои ман ҳурмати шумо дар кор нест. агар мо чун мухлис Мунисаро дастгирӣ кунем, шӯҳрати ӯ бештар мешавад. Агар дастгирӣ накунем, карьераи ӯ поён меёбад. агар барои ман аз ман рӯй гардондан бошад, вай мухлис не, вай душман аст. ман ӯро ҳамчун душман қабул мекунам. консертҳои Муниса Ризоева овозхони узбак дар Амрико ва шаҳрҳои Санкт-Петербургу Москвави Русия аз ҷониби мухлисонаш хеле хуб қабул шуд. барои тамошои барномаи ҳунарии ӯ садҳо муҳоҷир омад. дар байни онҳо Шоҳҷаҳон Эргашев, як мушзани маъруфе ки ҳеҷ гоҳ мағлуб нашудааст, ва блогери дуҷинса Жасмин низ буданд. як суҳбати мустақими интернетии Жасмин бо Муниса қабл аз консерт дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳсҳои зиёдеро барпо кард. Keling, bokira bo'laylik. Bokira ayollar bo'laylik. Keling. баъди ин баъзе блогерҳо ба бойкот кардани консерти Муниса даъват намуданд. консертро то ҳадди аксар бояд бойкот кунем, барои он ки Муниса Ризоева як зани ҳамҷинсгароро аз шумо болотар медонанд. ман ҳамчун ҳама инсон ҳастам. ин шахс ба ман хеле кӯмак кард. ӯ ситора аст, ман бошам як дуҷинсаи оддӣ. агар Муниса бар ин овозхонҳо афроди дуҷинсаро дастгирӣ кунанд, фардо ҷавонони мо ба ин афрод шояд тақлид хоҳанд кард. ҳаёти ҳар кас дар дасти худаш аст. ҳар кас метавонад аз рӯи хости худ зиндагӣ кунад. ман Жасминро эҳтиром мекунам. жасмин мухлиси ман аст ва ман ӯро ҳурмат мекунам. ман ба консерт ба хотири дидани овозхони маҳбуби худам рафтам. онҳое ки маро хуб мешиносанд медонанд ки ман зани аврупоишуда ва озодидӯст ҳастам. барои ҳамин аксарият маро дарк намекунанд. дар ин ҷо ягон маҳдудият нест ку. барои мо суҳбат кардан гуноҳ бошад, пас дар ин дунё чӣ хел зиндагӣ кунем? ман интизор набудам ки баҳс то ба ин ҷо мекашад. жасмини дуҷинса солҳои ахир дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳазорҳо тарафдор пайдо кардааст. баъди он ки суҳбати ман дар радиои озодӣ пахш шуд, аксарият аз кунҷкобӣ бо ман дар Инстаграм дӯст шуданд. ҳамаи 35 000 аъзои саҳифаи ман дар Инстаграм бо ман муносибати хуб доранд. дар ҷомеаи суннатии Осиёи Марказӣ зиндагии ҳамҷинсгароҳо аз қабили масоили ҳассос аст. ин гурӯҳ одамон мавриди шиканҷаву масхара ва истеҳзо қарор мегиранд ва бисёр ҳолатҳое шудааст ки ҷиноят нисбати ақалиятҳои ҷинсӣ дар интернет нашр мешавад.